салом, дар абзори имрӯзаи мо баъри шумо пешкаш мешавад стойкаҳо барои гитараҳо. Се намуд дараҷа стойкаи бародаро дуташ қариб ки монанданд, вале функсионалисташон дигаргунанд. ҳозир насиб боша ҳамаша якта якта барои шумо нишон медиҳам. хоб якумигиш ин ҳамин намуд чай бародаро майдакай дар чихол туи пӯи любой ҷудам ки рафтисам фақат чайна ин гандаи хеле оперативне ҳуиш кади монди гитараро дар блош мемонӣ, тамом гитара меистад, ягон ҷо намеғалтаи 100%. Кор нӯшидам та гифти ҷамъ кади буд аз рюкзак медозӣ мебариш. намуди стойка барои гитара бародаро бо аксияи бобогӣ ҳамагӣ 150 сомон ба любой кунҷи шаҳри Тоҷикистон равонаш мекунем. хоб мегзарем ба навбатиш. хоб дуюм стойкаи мо инам хеле бародаро гарини стойкаи зурай ҷа ҷои барабани гитара меистад чихеле ки дест инҷа гарлавӣ нашад ва инҷа замок дора бародаро ина замок шамедиде ҳамон грифи гитараро мемонӣ замок активат мекунӣ гар дил кудае ки замок инҷа намеғалта ва ин ҳам хел спокойно разбират меша метавонӣ инҷашам хел потиен мақсад ира мегирен разбират мекунен ё ки инҷашам ҳам хела тоуш метен инҷаам мебурад спокойно ина диде бародаро ме вақте ки гирифтен баъд ина нигоҳ кунед бародаро почаҳошам спокойно ки 6 секунда сабият меша айҷа тоуш метен ира меканен мегирен фулоса ҷошда разбират мешам и як дақиқа нӯшида комил разбират мекунӣ мегириша бародаро ҳамагӣ 200 сомона ирам ба любой ҷои Тоҷикистон иншоалло равонаш мекунем гарин чизи хубе. стойкаи гитараи навбатимонаи бародаро иш бо ганда универсал мебадаи бародаро ранги стойкаи пештаравро иам болош замок дорад иам спокойно уӣ мешавад дидем бародаро уӣ мешавад дар ҳолати нодаркорӣ просто та қатш мекунӣ нигоҳ кунед ин ҷое ки барабан мемона ира манхел шуд қат мекунем мекашем мегирем иам манхел почош спокойно на ҳар сеф сабират мешам шато метен мегирениш майдак мешад дар любой чихолчаи рюкзакчак мезаниш бурданаш мегири бародар нархи ба ҳама аксияи бобогӣ 220 сомона ба любой ҷои Тоҷикистон равонаш мекунем бародаро занг бизанем успед кунем.